Саид Афзал Икромов 12 сола мебошад. Ӯ 3 соли охир ба намуди варзиши ушу таъоло машқ мекунад. Новбаста ба сину сол ӯ аллакай 4 маротиба дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва Осиёи марказӣ иштирок намуда ҷойҳои намоёнро ишғол кардааст. Ин варзишгари ҷавон мегӯяд, ки барои мусобиқа ба кишварҳои ҳамсояи Ӯзбекистон, Қирғизистон ва ҳамчунин дар Федератсияи Русия буд. Бо ҳарифони пурқувват қувваозмоӣ намуда борҳо сазовори ҷойи аввал гаштааст. Худ 12 сола аст, аммо аллакай 32 медали варзишӣ дорад, ки аз он 22 тояш медали тилло мебошад. Дар Қирғизистон, дар Россия ҷои аввалро ишғол намудам. Мананда 32 медалам ай. Чандаш медали тилло? 22-таш. баробари Саид Афзал Икромов даҳҳо наврасони дигар дар ин толор машқи варзиши ушу тавлӯ мекунанд. Роҳбари ин даста мегӯяд, аз ҳисоби пандемияи коронавирус машқ бо иштироки ками варзишгарон сурат мегирад, то масофаи иҷтимоӣ риоя шавад. Ин субҳ ҳамагӣ 4 нафар машқ мекарданд. онҳо ба мусобиқаҳои байналмилаливу дохилӣ омодагӣ дида истодаанд. Мне нравится ушу, я люблю ушу. Я люблю ушу санде, ушу таулу. Ездил в Душанбе, выиграл первое и второе место. Еще буду побольше учить таулу, выступать на соревнованиях. санаи 10 август рӯзи варзишгарон дар кишвар таҷлил мешавад. Бинобар ин мо тасмим гирифтем, ки бо чанде аз медалистони вилояти Суғд мусоҳиба намоем. Мирзодалер Хуршедзода яке аз варзишгарони номии вилояти Суғд аст. Вай ҳамагӣ 27 сол дорад ва аллакай даҳҳо медали тиллоро ба даст овардааст. аз хурдӣ ба ушу таулу машқ мекунад ва ҳоло бошад устоди ин намуди варзиш ба ҳисоб меравад. ушу варзиши навъи гимнастикӣ мебошад. дар он аз чӯбу найзаву шамшер ва силоҳҳои сард истифода мешавад. истифодаи ин таҷҳизотҳоро устодони варзиш ба сину сол вобаста мекунанд. ин шамшерро бошад варзишгари аз 16 сола боло метавонад истифода кунад, ба шарте ки машқи ушуро пурра аз худ карда муваффақ ба ин намуди варзиш бошад. Мирзодалер Хуршедзода мегӯяд, имрӯз вилояти Суғд ушучиёни моҳирро дорад, ки дар сатҳи байналмилалӣ мешиносанду қадр менамоянд. дар ин муддати кӯтоҳ мо тавонистем ба соҳаҳои хеле баланд ноил гардида, айни ҳол бошад ба 3 ноҳия шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба ғайр аз шаҳри Хуҷанд мураббиёни мо кор ва фаъолият бурда, яъне ки наврасонро тарбия карда истодаанд. дар тамоми фаъолияти мо бо пуррагӣ гуфта метавонем, ки зиёда аз 800 шогирдонро ба ҳар гуна шаҳру ноҳияҳо ки тарбия додагем ва каме мешавад, ки онҳо аз баъд аз фаъолияти ки шаҳри Хуҷанд ё ки баъд аз фаъолияти ки машқварзӣ кардан мераванд ба донишкардаҳо дохил мешаванд, ба донишгаҳҳои хориҷӣ дохил мешаванд. чӣ ки набошад ҳам гоҳ онҳо мураббиёни худро хабар гирифта меистанд. машқи ушу беш аз 8 сол мешавад, ки дар вилояти Суғд байни варзишгарон ба роҳ монда шудааст. қаҳрамони Гузориши мо бошад ҳамагӣ 3 сол инҷониб ба ин навъи варзиш машқ мекунад. мегӯяд, мақсад аз варзишгар шудан ин шӯҳратёр гардида ному парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ баланд кардан мебошад. ман ҳаракат мекунам, ки боз ба мусобиқаҳо рафта ҷои аввалро гирам. аз рӯи маълумоти 6 моҳи охир, ки сардори раёсати ҷавонон ва варзиши вилояти Суғд Мирзо Қосим Каримзода иттилоъ дода буд, дар вилояти Суғд 2655 иншооти варзишӣ мавҷуд мебошад, ки аз он 45 ададаш варзишгоҳ мебошад. шумории варзишгароне, ки ҳамеша машқу тамрин мекунанд, 19092 нафар мебошанд. давоми 6 моҳи охир варзишгарони вилоят 332 медали тиллоро ба даст оварданд. Гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилооти хабар.